ба муносибати ҷашни байналмилалии Наврӯз ва сазовор пешвоз гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода сохта ба истифода додани як қатор иншоотҳои соҳаҳои гуногун ба нақша гирифта шудааст, ки марҳила ба марҳила амалӣ карда мешаванд. Ба ин хотир дар деҳаи чинори ҷамоати деҳоти Қаратоғ бо маблағгузории шарикони рушд дар ҳамкорӣ бо ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон як маркази саломатии замонавӣ сохта ба истифода дода шуд. Дар маросими ифтитоҳи иншооти тандурустӣ муовини сарвазири мамлакат Зиёзода Сулаймон Ризоӣ, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ва кормандони соҳати гуногун иштирок намуда бо сокинон мулоқот карданд. Маркази саломатӣ дорои ҳуҷраи сабти барқии дил, ҳуҷраи занона ва ҳуҷраи хатна буда бо таҷҳизоти зарурӣ ва шароити хуби хизматрасонӣ таъмин мебошад. ҳамакнун бо оғози фаъолияти бинои нав сифати хизматрасонии тиббӣ ба сокинони деҳот беҳтар гардида, табибон баҳри солимии ҷомеа саҳми худро мегузоранд. Инчунин дар маҳаллаи якуми шаҳр бо ташаббуси соҳибкорони ватандӯсту саховатпеша як майдончаи варзишии болопӯшида бунёд карда шуд, ки барои бо варзиш фаро гирифтани сокинон ва тарғиби тарзи ҳаёти солим байни наврасону ҷавонон саҳм мегузорад. Соҳаи варзиш пайваста зери таваҷҷӯҳу дастгирии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, имрӯзҳо дар деҳаву маҳалла ва кӯчаҳои шаҳру ноҳияҳо майдончаҳои варзишӣ сохта ба истифода дода шуда истоданд, ки барои беҳтар намудани инфрасохтори маҳал ва ба варзиш майл намудани сокинон заминаи мусоид фароҳам меорад. ҳамзамон муовини сарвазири мамлакат аз рафти омодагии хоҷагиҳои деҳқонии шаҳр ба кишти баҳорӣ, парвариши сабзавоти барвақтӣ дар гармхонаҳо ва буридани шоху навдаҳои боғу токзор шинос шуда ба деҳқонон маслиҳатҳо дод. Зикр бояд кард, ки дар шаҳри Турсунзода ҳоло 308 гармхона фаъолият намуда, масоҳати умумии онҳо қариб 40 гектарро ташкил медиҳад. Дар гармхонаҳо асосан сабзавоти барвақтӣ, лимӯ ва гулу буттаҳо парвариш гардида, хоҷагидорон аллакай маҳсулоти тайёрро ба бозор бароварда истодаанд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Турсунзода, Ахбор.